Салом алейкум, бародаро, хуш омадед ба интернет-магазини софсавдои мо. Ҳозир мо дар магазини Москваам қарор дорем. Шумо метавонед 2 моҳ дар риш бировардан ё ки мӯи сар бировардан, 1 моҳ дар фарбе шидан ё ки барои хароб шидан, қадро дуруст кардан ё ки кирмро гум кардан ё барои дуои сафедро гум кардан мехоҳед, маълумоти пурра дар экран тамошо кунед. Агар шумо дар Москва бошед ё ки дар Санкт-Петербург бошед, дар баъди 1 соат метавонед аз любой метро дастрас кунед, ё ки дар дигар шаҳрҳо бошед, дар баъди 3 рӯз ё ки 4 рӯз дастрас кунед. Ба ҳамин рақамҳо занг занед. Ман танҳо як домод дорам. Маро танҳо домоди худам наҷот медиҳад. Ӯ домодҷонам. Домодам? Хиштоман бӯса кунам. Муҳоҷирони муҳтарам, агар шумо ё ягон ё рафиқи шумо хоҳиши гузаштани границаро доранд, марҳамат ба ширкати Боварӣ. Акай Солеҳ солҳои дароз аст ки кор ва фаъолият доранд, ягон жалоб шудагӣ нест. Мошиношон кушоди барҳавоя, чӣ хеле ки дидесен, инами мошиношона, ина номерошон бигирен, занг бизанед. Иншааллоҳ бо розигии Худо шуморо соғ саломат бурда меоранд граница, бо ҷои кортона мемонанд, ай пушти кор мешавӣ. Шумо нағзме, дурустме? Шавкат? Ҷанговар Шавкат будааст? Шавкатум ҳо. Ҳаминаш намерасид. Ҷанговар акай Шавкат будааст? Кани бинам? Ай, акай Шавкат. Акай Шавкат, ин кор ба ту мезебад. Ай бастай. Ҳардуи шумо. Кӣ? Қодир, гӯш кун. Ҳардуи инҳо якҷоя шуда фикр карданд, ки моро фиреб медиҳанд. Астағфируллоҳ, дар шави рӯшан туҳмат мекунанд. Ин дуруст аст, ҳиҷрӣ? Не, майдачам, ҳозир мефаҳмонам, фаҳмонам. Чиро мефаҳмонӣ? Кани, кани, нақл кун, чиро мефаҳмонӣ? Куку хаб кунен, бинем ҳамин одам чӣ мегуфта боша. Тамом. Ӯ ҳири, ба худо гапу надорам. Ҳама касе хомӯш боша, ира як одам мефаҳмона. Сеюм одами мо худаш ҳамиҷа. Сами! Оҳ, чаро маро фарёд дорад охир? Ё худои тавба. Лабай, шом ба хайр ба ҳама. Апай Чаманҷон, бобои Қодир, ширинча чӣ хел? И ҷанговар Шавкат будааст магар? Чӣ шуд боз? Ман нафаҳмида мондам. Боз ҷоруба. Ҷоруб? Бачаҳоро бо дар саршон ба ҷоруб назан, ки беақл нашаванд. Ана. Ба куҷоя зад? Ҳамин ҷо? Ана ин тарафа, битехну меқапом. Амхи сӯхта кадесай? Ё худоя тавба. Чӣ механдӣ? Ҳамин хандаовара беақлӣ ту? Дар ҷои ман мебудӣ, ки чамани аду ҷору буд мезад, ана ба медидум ҳолта. Майлаш, ино барои ҳиҷрӣ дилам сӯхт. Ба худо, яъне санам номзадиро барҳам дод. Оҳ, бародар, чӣ хел одами хуб ҳастӣ. Аз дилсӯзӣ бисёр мисли шам сӯхта рафтестӣ. Хеле дилсӯзия иқа механдӣ. Чӣ кор кунам? Хандаовар аст. Хандаовар мегӯде? Хандаовар худат. Як афти хунукат оина ба нигоҳ кун, афти хунукат дар гӯе, як бор хита бин, ба мара биханд. Чӣ шуд аст ба ҳоли ман? Ту чӣ кор кардистай? И чӣ ҳолай? Мега ки бояд Зайнабро наҷот медодам, рафта оламро наҷот додам. Ин ҳолатро Зайнаб дида рашк бурдааст. Зайнаб ба ин рашк бурда, боз Зубайд ба Зайнаб рашк бурдааст. О, ранги кинои индиски кадесен ку. Чӣ дард дорӣ ту? Чӣ хел чӣ дард дорам, бародар? Ҳамаашро нақл кардам ку. Мара гӯш кун. Ту ҳам Зайнаба дӯст медорӣ чӣ? Бас кун, чаро дӯст медоштам? Ман танҳо Зуҳроямро дӯст медорам. Биё сафсата нагӯ ака. Дӯсташ медорӣ, а? Шавкат, бас кун охир. Дар асл ту гунаҳгор нестӣ, бародарам. Духтар зебо аст охир. Шавкат, ман Зуҳроро дӯст медорам, ту намефаҳмӣ? Духтар чӣ хел карда бошад ки муваффақ шудааст? Ба чӣ муваффақ шудааст? Аз қалби ту номи Зуҳроро тоза карда, ба ҷояш номи худашро навиштааст. Не. Чӣ хел не, а? Чӣ хел не? Бадбахт аки иқа адабӣ гап задам, хиёл та ки ман тура нафаҳмидаистам. Зуҳро мегӯӣ, мери уша гап мепартоӣ, а? Эру чӣ мегӯӣ, Шавкати беақл? Чӣ мегӯӣ? Кишки бародар, меган душман шакарвор, мегӯяд дӯст табарвор. Ҳа? Дурӯғ гуфтам? Ман дурӯғгӯям? Дурӯғ аст. Дар дили ман ғайр аз Зуҳро дигар барои касе ҷой нест, инро фаромӯш накун. Ибрагум шав. Хай, барои чӣ намекоӣ Зуҳрора? Медонӣ ки зинда, чӣ ба намекоӣ? Чӣ хел ҷустуҷӯ намекунам? Магар ба хотири Зуҳро ман бо ин либоси домлогӣ субҳу шом намегардам? Хайр, чӣ шуд? Ин либосу фоида кард магар? Чӣ шуд? Ягон натиҷа дод? Духтарро пайдо кардӣ? Пайдо карда тавонистӣ. Ин фикри кӣ буд охир? Фикри ту буд, ба ёдат биёрам. Э рӯзсиё, ин либосҳоро ку бубори ман ку. Ӯ либосҳое ки аймачи дуздидем ку, ӯ ба барака буд. Ҳамаҳоро мепӯшидӣ, Зуҳро худаш меёфтад. Шавкат, Зуҳро маро чӣ хел меёбад? Чеҳрам иваз шудааст. Ӯ ҳатто намедонад ки ман зиндаам. Охир ман ҳам ҳаминро гуфта истодам, аблаҳ. Ӯ чӣ хел туро меёфтааст? Ту бояд ӯро ёбӣ. Ту чӣ хел келас ҳастӣ? Келасе ки ман мешинохтам, рафта он духтарро меёфт. Шавкат, барои Зуҳроро ёфтан аввал бояд духтари ниқобдорро ёбам, чунки Зуҳро духтари ниқобдор аст. Бародарам, ин хел бошад, рафта духтари ниқобдорро ёб. Шавкат, мисли беақлҳо гап назан. Пас аз мурдани аждаҳор духтари ниқобдор нопадид шуд. Шояд ки ба хориҷа рафтааст. Шояд нарафтааст, дар ҳамин ҷо бошад. Ту аз куҷо медонӣ? Барои оне ки духтари ниқобдорро пайдо намоям, бояд коре кунам. Вале чӣ? Зайнаба бидуз, бародар. Зайнаб агар духтари ниқобдор бошад, Зуҳро духтари амакишеку. Албатта барои наҷот доданаш меояд. Шавкат, сафсата нагӯ. Он аблаҳҳо Зайнабро дуздиданд. Духтари ниқобдор омада Зайнабро наҷот надод ку? Рост мегӯӣ. Яъне ки Зуҳро Зайнабро дӯст намедорад. Як сония, як сония. Вақте ки Камоли Сиёҳ Мелисро дуздида буд, Мелисро духтари ниқобдор наҷот дод. Дуруст мегӯӣ, бародарам, лекин Зуҳрое ки ман мешинохтам ку, Мелиса гандашу медид. Аз ин маълум шуд ки ӯ барояш азиз аст. Ба худо намедонам. Хайр, ку чӣ кор мекунӣ, бародари азиз? Духтари ниқобдор. Яъне барои Зуҳроямро пайдо кардан Мелисро медуздем, бародар. Абу. Бале. Мелисро? Бале. Мелис, акнун ба мушти рост маро бизан. Зайнаб, Мелис нагӯй ки Камоли Сиёҳ шунавад, мефаҳмад ки Мелис ҳастам. Охир ҳофизаи ӯ дар ҷояш нест ку. Рост охир. Дастам, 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 дастам. Ай, хуб ҳастӣ, ҷонам? Охир, Зайнаб, дастамро шикастӣ. Ай, нозу нуз накун, Мелис, охир. Кани, бигир, навбати ту аст. О, ту барои аввал бисёр хуб тез ёд гирифтӣ. Албатта, зебоям, мо чӣ ҳунарҳое дорем агар донӣ. Ё Мелис, кани биё идома медиҳем. Зайнаб, ин ҷангро ба ман хуб биомӯз ки Камоли Сиёҳро ба замин яксон кунам. Охир ӯ маро ба ёд намеорад. Ин як суистаду ман ба ӯ маъқул нестам. Як фикр кун, ба ӯ маъқул нестам. Барои ҳамин ӯро бояд бисёр сахт бизанам. Тамом, ин хел бошад, бисёр сахт машқ мекунем. Бале. Як лаҳза, телефонам занг мезанад. Як дақиқа, ҷонам. Лабой. Алло, шом бахайр, Мелис. О, шом бахайр, комиссар Мурод. Бахайр аст, чизе шудааст? Ба садоят чӣ шудааст, Мелис? Шом бахайр, комиссар Мурод. Чизе шудааст? Не, не, Чизи муҳиме нест. Ман ба ту дар масъалаи духтари ниқобдор занг задам. Духтари ниқобдор? Бале, вақте Камоли Сиёҳ туро дуздида буд, духтари ниқобдор наҷот дод ку? Бале. Вай, гуфтам ки пурсам, ба наздики духтари ниқобдорро надида будӣ? Не, ӯро надидам. Фаҳмо. Хуб, майлаш, Мелисҷон, туро нороҳат кардам, мебахшӣ. Шом ба хайр. Шом ба хайр. Ё худоё, комиссар Мурод чаро аз ман духтари ниқобдорро пурсид? Комиссари бешарм ҳоло ҳам аз паси ман аст. Ҳозир комиссарро ба худ ошиқ карданам хатарнок аст, вале он олами шайтончаро аз бари ӯ дур карданам аз ҳама муҳимтар аст. Хайр, чизе шавад, биё машқамонро идома медиҳем. Кани? Ҳа, кани ба шикам бизан. Шата, ҳозир мезанам. Шимам дарид охир. Чӣ? Кани бинам. Охир, Зайнаб, наханд, сӯзану ришта биёр. Ин ҳоло ҳам ханида истодааст. Ай. Ё худоя, тавба. Аз Мелис пурсидам, ҳеҷ чизро намедонад. Аку чӣ кор мекунем, бародар? Чӣ кор мекунем? Пагоҳ аввалин коре ки мекунем, Мелисро медуздем. Бародар, ман як саволи бисёр муҳим дорам. Мо Мелисро дар вақти Аднани ҷасур буданаш медуздем ё дар вақти Мелис буданаш? Шавкат, чӣ фарқ дорад охир? Ҳар дуяш як одам. Ту ҳам одами аҷиб ҳастӣ. Ё худоя, тавба. Оҳ, Зуҳро, вақте ки Мелисро медуздам, ту ҳам пайдо шав. Ҳоламро бин. Барои маро шинохтанат бо либоси домулогӣ сайру гашт дорам. Қурбонат шавам, ошкор кун худатро охир. Ту қати кӣ гап задӣ, сай? Тавба, астағфируллоҳ. Имрӯз рӯзи шодиамон аст. Номзадии ҳиҷрӣ барҳам хӯрд. Бисёр шод ҳастем. Ҳеҷ кас нашунавида намонад. Номзадии маймун Санам ва ҳиҷрӣ барҳам хӯрдааст. Ҳиҷрӣ ай ман аст. Чаро номзадии ҳиҷрӣ ва Санам вайрон шуда бошад? Аз пушти ҷанговар вайрон шуда будааст. Ҷанговар? Оҳ, ҷанговар, оҳ, ҷанговар, оҳ, ту чӣ хел одам ҳастӣ, а? Магар мард байни ду дӯст дошта медарояд? Ту номард ҳастӣ магар, а? Ба ҳиҷрӣ бисёр айб шуда. Бечораи бача бисёр ғамгин шудааст. Бале, ака, бале. Аҳ, ҷанговар, ту як ба дасти ман афтӣ, бобат мекунам. Рафиқон, ҳар муште ки ба ҳиҷрӣ задаанд, гӯё ба мо задаанд. Бале. Кани рафта он ҷасурро биёред. Шуд, домла Мурод. Комиссар Мурод, комиссарам. Бифармоед, укоҷон. Амр кунед, комиссарам. Дар инҷа як савол ҷура. Камоли Сиёҳ дар ҳаминҷа набоша ба қапа? Саволи хуб. Бачаҳо, чаро шумо аз Камоли Сиёҳ метарсед? Танҳо Мелисро дуздида ба инҷо меоред. Бояд духтари ниқобдорро ёбам. Кани равед. Рафтем, Самӣ. Ман ҳаминҷа бошум, натарс. Шавкат, мо чаро Мелисро медуздем? Кори чӣ, уко? Ҳар ҷо ба бини пачақта нахалон. Фаҳмо. Ба пеш. Чӣ нигоҳ мекунӣ, а? Боз таги шата накунам. Гум шав. Нармода чӣ? Боз ин аблаҳ маро нармода мегӯяд. Канист. Шумо ки ҳастед, а? Чаро пеши роҳамро гирифтед? И пад бузурӣ кардастаи. Бобин ака чӣ мегӯяд? Биё, биё. Инҷо биё. Биё, биё, нагӯед. Исто. Исто гуфтам. Исто. Сари ба ман Нагурезед. Инҷо биёед. Инҷо биёед, ҷазоятонро медиҳам. Истед. Ноуҳдабароҳо, ягон кор аз дастатон намеояд. Як милисро дуздида натавонистед охир. Комиссарам, бахшиш, ҳамин саҳар дар хатнатӯи муслим камтар пур хӯрдем, бароям давида натавонистем. Комиссарам, и дафъа нақапидем, дафъаи дигар меқапем. Шӯхи чи қазиқӣ? Сами, биё бирем биқапемш, ки насинеш парид. Ӯро дастгир карда меорем. Равед, тез гум шавед. Як бори дигар рӯбарӯям бароянд, ҷазояшонро медиҳам. Канисто. Ассалому алайкум, уко. Шумо нағзме? Боз шумо ҳастед, а? Боз мо. И дафъа камоли сиятам дигар туро аз даст мо халос кардан наметонам. Ман чаро аз инҳо мегурехтам охир? Машқҳое ки аз Зайнаб омӯхта будам, инҷо истифода мебарам. Худатон хостед охир. Лебед ку? Ой! Калинка, калинка, калинка моя, та моя, калинка, калю. Инҷа найфа? Ла табассум дар дари дарвозатон, очо ман роӣ кунам хонатон. Агар ту мара занӣ, ман хафа буламан, хафа буламан, буламан. Шумо маро масхара карда истодед, ҳа? Чӣ? Ҳова, ёфтӣ. Удар, удар. Benim şikayet benim. Чӣ шуд, барзаговҳо? Боз дурӣ мекунед, ҳа? Чӣ шуда? Кош ин ҳаракатро намекардам, боз дарид. Ҳамааш аз пушти шумо шуд, ифлосҳо. Шумо рӯзатонро мебинед. Кани як бор дигар рӯбарӯям бароед. Ана ба шумо. Кани хезед, хезед. Шавкат, бихез, дар ҷойгоҳи худамон бихобем. Хез, хез. Хезед аз ҷоятон. Бисмиллоҳ. Аз ин ҳол мурданатон беҳтар аст. Наход милис шуморо занад. Ба худо, ҳаминҷа ҳама моро мезана. Хеле ашида будиш, ки пуштамо массаж накарда буд. Не, ин хел намешавад. Ягон чизи дигар бояд фикр кунам. Дидӣ, мо боз шата хӯрдем. Бигирем, бигирем. Ташаккури зиёд. Фотия гашт. Биги, биги, ягон тай дигар биги, биги, хоҳарон, биги. Ташаккур. Рӯз бахайр, майлаш, нағзмон, нағзмон. Бунаша. Гиред, гиред. Биги бихо, бисёр бамазза. Модар, акам барои номзадиаш барҳам хӯрдааст, чӣ қадар зиқ шудааст, медонӣ худат. Ту чӣ хел хушҳол мешавӣ? Ҳамаш мегзарад, духтарам. Духтарам, ту чӣ хел донишгоҳ мехонӣ? Фақат гапҳои сафсата мегӯӣ ку? Накӣ хел? Марҳамат, бигирен. Фотиҳаи мо барҳам хӯрд. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Оша шавад. Санам, Санам, мумкин аст гап занем? Санам, лутфан, охир, ҷонам. Санам, лутфан, якерави атромон гап занем. Ин масъалаҳоро метавонем бо суҳбат ҳал кунем охир. Акнун дигар ҳеҷ чизе намондааст, ки бо ту суҳбат кунем, Ҳиҷрӣ. Чӣ хел намондааст? Намондааст охир. Чӣ, яъне ҳама чиз тамом шуд магар? Бале, тамом шуд. Дигар номзад нестем мо. Чӣ хел тамом шудааст, э духтар? То ман тамом нагӯям, ҳеҷ чиз тамом намешавад, фаҳмидӣ? Ҳиҷрӣ? Фаҳмидӣ гуфтам. Тамом, Ҳиҷрӣ, шуд, ором шав. Бигӣ даста, ором намешавам. Ҳиҷрӣ, ту ин хел набудӣ. Ту маро ҳамеша дастгирӣ мекардӣ. Дастгирӣ кардам, чӣ шуд? Ту маро ҳамеша дастгирӣ мекардӣ. Дастгирӣ кардам, ба болои сарам баромадӣ. Ҳиҷрӣ? Чӣ? Ҳиҷрӣ, ту одами орому боақл будӣ ку, охир чӣ шуд ба ту? Тоқатамро тоқ кардед. Худат аз як тараф, модарат аз дигар тараф, падарат аз дигар тараф. Барои падарат он қадар тухмбирёни бо ҳассӣ пухтам, ки вақте мехӯрд ҳамаш хуб буд. Ҳозир бошад ҷанговар, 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 ҷанговар. Домодам, домодам. Тамом, Ҳиҷрӣ, тамом. Ту ором шав. Чиликта дароз кун. Ҳиҷрӣ, чаро дод мезанӣ охир? Даста дароз кун. Тамом, дароз мекунам. Ана ба инаш дароз кардам. Санам, дастатро наларзон, безор кардӣ. Рост исто. И ангуштаринай чиликат наброрӣ, фаҳмидӣ? Асабиам накун, девонаам накун. Ҳайрон мешавам, э? Бегоҳ омода туро ба хӯрокхӯрӣ мебарам, маро фаҳмидӣ? Либосҳои соз пӯшигари хеле бузпӯчиятро набинам. Ё Худоё, ё Расулаллоҳ. Чӣ хел номзад нестем, санам? Магар аз пушти ҳамон кор номзадӣ барҳам мехӯрад? Кани якравӣ накун, дастатро дароз кун, оштӣ кунем? Зора накун, Ҳиҷрӣ. Ин ангуштаринро ба ангуштам намеандозам. Аммо чӣ хел, аммо чӣ хел? Ман ба ту чанд бор гуфтам, ки маро ҷанговар не, ту бояд наҷот диҳӣ. Вале ту чӣ кор кардӣ? Маро гӯш кардӣ? Накардӣ. Аз ҷанговар дилгир шудам ман, не? Ҷанговаро ҷанговар, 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 ҷанговаро ҷанговар, ҷанговар, ҷанговар. Санамам, зебочаям, майдачаам, кани дастатро дароз кун. Дароз намекунам. Дароз кун, майдачаам. Уф, не гуфтам ку охир. Игум шав. Чӣ гап аст? Нозу нузро бубин. Аз сайрами девна гузарондӣ. Чӣ? Ту ба ман чӣ гуфтӣ, чӣ гуфтӣ? Чӣ гуфтам? Ту ба ман гуфтӣ, ки аз сайрами девона дида девонатар ҳастӣ? Ҳамин хел гуфтам. Не, нагуфтам. Санам, куҷоро нигоҳ дорӣ? Санам, шӯхӣ кардан мехоҳӣ? Шӯхӣ мекунӣ, ҳамин хел, не? Фақат ба сарам назан, ки дард мекунад. Санам, кани инҷо биё. Ту чӣ хел ҷавонмард ҳастӣ, маро ба ҷанговар медиҳӣ? Сарам дард мекунад. Инҷо биё. Санам, илтимос. Э, дар куҷое набошам, аз пешамон ҷоруб мебарояд. Э, устод, ёрдамам кун, илтимос. Ҳиҷрӣ, ба инҷо биё. Ҳиҷрӣ, дар куҷо ҳастӣ? Ба он тараф рафт. Ҳиҷрӣ, вайро бубина, гӯё душманашро сур дорад. Ҳиҷрӣ, инҷо биё гуфтам. Э устод, агар донӣ ба сарам чӣ балоҳое наомад. Медонам, Ҳиҷрӣ, медонам. Номзадиятон барҳам хӯрд. Бисёр зиқ шудам. Устод, духтар номзадиро барҳам диҳад ҷоиз бошад? Ҳиҷрӣ, инро савол карда истодаи ҳозир? Не, ҷавобашро медонам, лекин барои чӣ боз пурсидам? Албатта ки ҷоиз нест. Яъне? Ҳамаш аз пушти ҷанговар. Аз пушти ҷанговар? Бародар, охир ҷанговар худат ҳастӣ. Рости гап, аз худам ғазаб дорам, устод. Оҳ, Ҳиҷрӣ, ту хонадор шуда наметавонӣ. Ман бошам Зуҳроямро намеёбам. Чӣ мешавад ин аҳволи мо охир? Хушбахтӣ насиби мо набудааст, ошно. Ҳам хел не, Ҳиҷрӣ? Устод, як савол пурсам мумкин аст? Чӣ? Устод, дар масҷид селфи кардан ҷоиз бошад? Чӣ хел? Устод, субҳ баъд аз намози бомдод ҷамоат ҳама ҷамъ шуда селфи карданд. Аз он ҷо ба ёдам омад. Ҳиҷрӣ, дӯст доштаат номзадиро барҳам додааст. Ту ҳоло ҳам савол мепурсӣ? Ҷоиз бошад, устод? Маълум ки роҳи халосӣ нест. Ту гуфтӣ ки имрӯз ҷамоат баъд аз намоз селфи гирифтанд, Ҳиҷрӣ? Бале, устод. Ҷамоат, кани биёяд, ҷамъ шавед, як акси хотира бигирем. Ҳиҷрӣ, ту ҳам биё. Акай Ҷавҳар, чӣ кор мекунӣ? Селфи гирифта истодааст, биё ту ҳам. Ҳиҷрӣ, ту ҳам биё, гуфтам, зудтар. Кани, ҳама нигоҳ кунед. Кани, кани, мебинем. Кани, боз як бори дигар мегирем. Ана. Бисёр беҳтарин. Медонӣ чаро ин аксро гирифтам? Ба бародарони муъмине ки ба намози бомдод наомаданд мефиристам, то ин ки бубинанд. Фиристор, равон кун, бубинанд чӣ хел савобро аз даст доданд. Хоб, мебинем. Шуд. Худо қабул кунад. Хайр. Худо қабул кунад. Худо қабул кунад. Гӯш кун, Ҳиҷрӣ. Дар ин масъала олимҳои машҳури ислом бо ҳам ихтилоф карданд. Баъзеашон мегӯянд ки дар масҷид селфи гирифтан ҷоиз нест, чунки дар дини мо бояд ибодат махфиёна карда шавад. Афзалтар аст ки ба атроф нишон надода анҷом диҳӣ. Вале баъзе аз олимҳо гуфтанд ки дар масҷид селфи гирифтан барои ҳавасмандгардонии муъминҳо хуб аст. Шумо чӣ мегӯед, устод? Охир, Ҳиҷрӣ, ман бояд Зуҳроямро ёбам. Бояд ӯ чун духтари ниқобдор ба майдон барояд. Устод, иншолло Худо шуморо ба дӯстдоштаатон дар кӯтоҳтарин муддат мерасонад. Омин. Хулоса чӣ мешавад? Ҳиҷрӣ, хулоса ин ки дар масҷид селфи гирифтан ҷоиз нест. Ҷоиз нест. Худо аз шумо розӣ бошад, устод. Аз ҳамаамон, Ҳиҷрӣ. Кани Зуҳро, ниқобатро каш. Илтимос, пайдо шав, қурбони чашмонат шавам. Аҳ, Санама, аз пушти ҷанговар шуда номзадиро барҳам додӣ. Устод, ман ба хонаи Санам ҳамчун ҷанговар меравам. Ба онҳо мегӯям ки домоди онҳо намешавам ва ҷанговарро ба домодӣ қабул кунед мегӯям. Нақшаи хуб, Ҳиҷрӣ, нақшаи хуб. Аз ҷорубҳо эҳтиёт шав, вазъиятро ба ман ҳам хабар деҳ, фаҳмидӣ? Тамом, устод. Ҷоруб гирифтан хабар медиҳам. Хабар деҳ, мешиканем. Майлаш. Хайр, майлаш, бирав. Ман ҳам рафта нақшаи дуздидани Мелисро аз нав фикр кунам. Тибби оддӣ мегӯяд ки ҳофизаи ӯ бар намегардад. Иншоаллоҳ тибби алтернативӣ чораеро меёбаду наҷот меёбем. Иншоаллоҳ, ҷаноби Азмӣ. Ма Камол боло? Ин ӯ ҳаст. Ҳофизаи ӯ гум шудааст. Бифармоед. Пешаро, нохалаф, пешаро. Ё Худоё, иншоалло ҳофизааш бармегардад. Илтимос, охир хоҳиш мекунам. Ҷаноби табиб, ҳофизаи писарам Камолро баргардондан метавонед? Ин хел ӯро хонадор карда наметавонам. Дар ягон ҷо ҳам кор карда наметавонад. Падар, войма накун, вазъиятам он қадар ҳам бад нест. Хомӯшист, бетарбия! Намебинӣ ман бо табиб суҳбат дорам? Ҷаноби табиб, ҳофизаи писарамро баргардон наметавонед? Шуд, амак, шумо парво накунед. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Яъне вазъият ин қадар ғайриимкон аст, табиб? Ин хел мешавад магар, амак? Мо алтернативи тибро месозем, охир надорад. Ман ҳозир ягон чизи дигар омода мекунам. Тамом. Ман ҳозир ҳофизаи туро хуб тоза мекунам, баъд мебинӣ. Корҳое ки ба додарам карда будӣ, бисёр сахт ҷазояшро мегирӣ. Марҳамат, гиред, амак. Раҳмати калон, табиб, ташаккури зиёд. Беморамон субҳ, нисфи рӯзӣ, бегоҳ дар шиками сер як қошуқ мехӯрад. Таъсирашро дарҳол хоҳед дид. Дар шиками сер як қошуқ? Раҳмат, табиб. Рафтем, кани рафтем, бетарбия, меравем. Ташаккур, фаҳмидам, як қошуқ. Маркази омӯзишии Кабир Скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ, аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кореоӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. Илова бар ин, дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муҳосибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. Инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. Омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони ботаҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. Синфхонаҳо бо муосиртарин аёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. Маврид ба таъкид аст, ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда, ба онҳо мураббиёҳои соҳибтахассус тарбия медиҳанд. Ана омадӣ, ҷаноби домулло. Ҳозир туро ба худам ошиқ карда, аз он олам гуфтани шайтонча халос мешавам. Зиндагиам рангоранг шавад. А, Муродҷон, ту ба курсии хато нишастаӣ. Ман барои ту ин мизро омода кардам. Туро ба он ҷо даъват мекунам, ҷонам. Марҳамат. Ҷонам? Биё, лутфан. Майлаш? Агар хоҳӣ, бароят ягон чизи дигар ҳам меорам, ҷонам. Не, лозим нест, аммо ҳамаи ин ба чӣ хотир аст, нафаҳмидам. Аммо Муродҷон, яъне ту дишаб барои ҳаёти маро наҷот додан кӯшиш карда будӣ. Ман барои ту як субҳона омода кардам, зиёд аст магар? Ай, чиркин шудааст. Тоза кунам. Хуб, вале ман дишаб ҳаёти оламро наҷот додам. Ту маро ҷанг кардӣ, Зайнаб? Ай, ай, ин либоси домуллогӣ чӣ қадар ба ту зебидааст. Мошоллоҳ, чашм нарасад. Ба хайр аст? Амалиёт ҳоло ҳам давом дорад? Бале, бале, давом дорад. Хайр, ҳеҷ гап нест, ҷонам. Бигзор амалиёт идома ёбад, чунки ту бо либоси домуллогӣ ҳам бисёр зебо ҳастӣ. Гарчанде ту чизе ки мепӯшӣ мезебад. Чӣ шудааст ба ин духтар? Вай, ташаккури зиёд, миннатдорам. Муродҷон, ман барои ту баъд аз субҳона қаҳва омода мекунам. Чӣ хел қаҳва мехоҳӣ? Кам шакар ё шакараш миёна бошад? Ин духтар ниҳоят ба ҷозибаи ман тоқат накард, маро гап дода истодааст. Вай, камшакар бошад, ҷонам. Шуд, ҷонам. Ба ӯ нигоҳ кун. Фикр кардааст, ки бо ӯ ошиқ шудам. Бо ту чӣ кор мекунам, комиссари бешарм? Мақсади ман он духтари шайтончаро боб кардан аст. Ҷаноби Мурод, либоси домологӣ боз ба шумо зебидаст ку? Субҳ бахайр. Амалиёт боз ҳам идома дорад? Агар намеомадӣ, намешуд, ҳа? Барои ҳаётамро наҷот доданатон барои шумо ҳадя гирифтам. Ҳадя гирифтед? Бале. Хонум Олам, лозим набуд, заҳмат кашидед. Ин бисёр тӯҳфаи зебо аст. Зебоии шуморо нишон медиҳад. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Аа, ин соати дастӣ аст? Як дақиқа ист, мунтазир шав. Муродҷон, дар асл соати дастӣ ин ҷо аст. Яъне, Муродҷон, ҷонам, дишаб охир ҳаёти маро наҷот додан хостӣ ку? Муродҷон? Муродҷон, ту он қутиро як су гузор, ҷонам, як су гузор. Ана инро бигир. Духтарҳо, Лозим набуд охир. Ё худо. Инро бигир, Муродҷон. Не, ҷонам, инро бигир. Инро ҳам бигир, Муродҷон. Не, инро бигир. Инро ҳам бигир. Инро нагир. Дар инҷа чӣ гапая? Не, инро бигир. Бигир. Инҳоро бигир. Ма ҳам ҳамиҷаем. Чӣ ба мара тӯҳфа наметене? Инашро ҳам. Чӣ ба мара ягон кас дӯст намедорам? Ман тӯҳфара дӯст медорам. Ман инсонам. Инҳоро бигир. Ман тӯҳфара қабул карда метавонам. Оҳ, дилам мезане. Барои чи ҳами духтаро фақат ада тӯҳфа метана? Чӣ медонам, ҳамкор, яке худамро дар байни қутиҳо дидам, ҳеҷ чизро нафаҳмидам. Гӯш кун, Мурод, ин ҷавоби саволи ман набуд. Чаро охир? Барои чӣ? Барои чӣ? Барои чӣ? Чаро, Мурод? Чаро? Ку гап зан? Барои чӣ духтаро афти хунуки тара интихоб мекунанд, ай маране, ҳа? Медонӣ чаро? Ҷозиба надорӣ. Духтарҳо маро дида тоқат намекунанд, ҳамкор. Е, бар гӯша. Асабомо вайрон кардӣ. Хата домло мегирӣ ва Зайнабда наздик нашав, бародар. Фаҳмидӣ мара? Ман чӣ кор кунам? Ӯ аз паси ман дур намешавад. Дар асабом нарас. Мурод, оянда дар ранги Алишери занкалонай. Ай шоинаи занаш метарса. Ай Зайнаб дур бош. Агар бифорад ки занкалон нашай, бихебара олам ба бира бикӣ. Охир намедонам. Аҷабо, аз байни ҳардуяшон якеро интихоб кунам чӣ? Лаънатӣ! Ку бугӯям, тида чӣ хел духтаро маъқулая? Ба ту чӣ, ҳамкор? А бача, ҷавоб те, тара чӣ хел духтар маъқулая? Тавба, астағфируллоҳ. Гӯш кун, олам бибин, ман фаҳмидам байни ту ва Мурод чӣ гап аст. Бисёр хуб ба ҳам мезебед, худо хушбахт кунад. Вале Муродро хуб бишносам, ӯ одамгарӣ надорад, ганда одами пастай, бемори рӯҳия, фақат ба ёрдами ту эҳтиёҷ дора. Олам, медонӣ чӣ? Мурод ганда ба меҳру муҳаббати ту эҳтиёҷ дорад, бояд ёрдамаш бикунӣ. Хуб, лекин намедонам ба ӯ чӣ хел ёрӣ кунам. Гӯш кун, олам бибин, Мурод арӯсҳои замонаи бисёр хушаш меояд, мефураш. Ина ба наздикӣ силсила филми ҳидоятам тамом мешавад. Як сериали зури дигарро тарҷума кардем. Номи сериали намон арӯси замонавие. Баъд хита ранг аммо арӯси замонавӣ кунӣ зури бад мешавад. Охир шумо дӯсти наздикаш ҳастед, медонед ба ҷаноби Мурод чӣ хел ороиш ва намуди либос маъқул аст? А, гӯш кун. Оламбиби Мурод куртои сурхи тоҷикиро бисёр дӯст медорад. Нохуна ранги нохунаи пишак боша бисёр бисёр маъқул шуд. Чапотиҳои манзари пеши масҷиди Меҳкалона бисёр дӯст медорад. Фақат ранги чапотиҳои манзар бипаз дилша ба даст меорӣ. Ба мазан. Баъд қошото усма бикаш. Рута шпаклёвка кун. Мурод духтарое ки рӯшон шпаклёвка доранд бисёр дӯст медорад. Мӯи сари ҷингила ҷингила ҷингиларо дӯст медорад. Барои ҳамин мӯи сарта ҷинҷак бикун ки Мурод бибина кӯки сараш биканад. Баъд Мурода духтарако юбкапӯш бисёр мефурад. Медонӣ чӣ? Авқоти дӯстдоштааш қурутовай. Қурутои баракат боша, ба баракат боша, гӯшт дошта боша, ҳамин қадар чиз боша дили Мурода меёбӣ. Кани мебинем чӣ кор мекунӣ. Ҷаноби Зубайр. Лабай. Ташаккури зиёд. 100%. Шуд, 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 хайр, боз гап мезанем. Шамси бачаи Маҷидае? Одами намшидание. Рӯзи дароз дар мошинбозор занг намезанад. Оромон ҳамкор, чӣ шудааст ба ин духтарҳо ман нафаҳмидам. Намедонам. Аз ин гапҳо худат бохабартарӣ. Бобояшон бо ҳамо мепурсӣ, а? Ё худоё тавба. Не ки Мурод салад ранги салаи манонай. Падар? Биё бишин. Як тарафист, хомӯш бош. Чӣ шуд падар? Камола балиса бурден духтуро чӣ гуфта? Ҳолаш ҷур мешава? Духтур дору омода кард. Аз он субҳу шом як қошуқ мехӯрдааст. Нозия, як қошуқ биёр духтарам. Як лаҳза падарҷон, омадам. Кани хӯр. Чӣ шуд? Ҳама чизро ба хотир овардӣ, ҳамин хел неписарам? Ту кӣ ҳастӣ, амак? Чӣ кор мекунӣ ту, ҳа? Чӣ мегӯӣ? Ман падари ту ҳастам. Писари нохалаф. Рост бес ранги Нурмади каҷала рафтор накун. Ту хомӯш бош, бетарбия. Худатро ҳурмат кун, амак. Магар ман падарамро намешиносам? Камоли беақл чӣ хел гап задаиса? И падартай. Ман туро чӣ хеле ки мешиносам. Иқа беақли бад нашам, ма кат мешам девона. Ту калтакеласӣ. Калтакелас ҳастӣ ту. Калтакелас? Чӣ хел калтакелас охир? Не, не, охир ҳофизаи ин тамоман гум шуд. Ту келасе ки падарамро девона карда будӣ, ҳамони. Ором шавед, бас. Камол бародар, каме ором шав. Охир нашинохтӣ, ман дӯстат Аднани Ҷасурам. Модар? Модар? Не! Оҳо, сари ин тамоман кор намекунад ку. Ин дору ба ӯ фоида накардааст. Сари ӯро бояд фармат кунем, охир ин хел намешавад. Падар? Падар? Охир падари ту ман ҳастам, бетарбия. Ҳамиди нохалаф ман ҳастам. Падар худтона ба даст бигиред. Не ки ту безор кардӣ қатами ҳофизат. Падар, дастатро буса кунам. Ана сар шида кун. Тоба, астағфируллоҳ. Ором шав. Беадабида ки Камол дар ҷод бишӣ, тоба кун. Ҷасур, чаро ба сарам бо сковородка задӣ? Камол, ман Мелис ҳастам, ба ёд наовардӣ. Охир Аднан, чӣ шуд ба ту? Чаро бо садои занона гап мезанӣ? Ҳозир ҳофизат бармегардад. Аднан, ту девона шудаӣ? Чаро бо сковородка мезанӣ маро? Не, маълум шуд ки ҳофизаи ӯро баргардонда намешавад, вале боз ягон чораи дигар меҷӯем. Бояд рафта ба онҳо ҳамчун ҷанговар гӯям ки домоди шумо шуда наметавонам. Вагарна Санамро намедиҳанд. Худоё, ба ман ёрӣ бикун. Ай, ҷанговар! Ай, домодам! Ай, ис, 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 ис! Ай, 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 биё, домодам! Ҷонам, домодам! Ай, ҷонам, ҷонам! Ай, туро ёд кардам! Як дақиқа, як дақиқа. Ман аз куҷо медонам, ки ту ҷанговари ҳақиқӣ ҳастӣ? Агар сохта бошӣ чӣ? Бояд инро санҷам. Ризвон, Ризвон, кани инҷо биёед. Зудтар биёед. Ризвон, ин одамро занед. Чаро истодаед? Занед ӯро. Истед, чӣ кор мекунед? Инҷо барои бо шумо ҷангидан наомадам. Аҳ, ба худо ту ҷанговар ҳастӣ. А, домодам, ай домодам, ай домодам, ҷон писари ман, домоди ман. Ай. Модарҷон, бояд суҳбат кунем. Шуд писарам, суҳбат мекунем. Вале гӯш кун, ин хел мекунем. Биё ба хона равем. Модарҷонат ба ту чойи талх дам мекунад. Биё писарам, равем, биё. Модарҷон, заҳмат накашед. Не ҷонам, чӣ хел заҳмат? Биё писарам, биё. Домодам омадааст, чой намекунам магар? Биё. Кани писарам, чоятро нӯш. Охир хунук мешавад домодам. Чӣ хел нӯшад, занакҷон? Намебинем, агар ниқоб дорад. Дуруст мегӯӣ. Чӣ хел одами боақл ҳастӣ, ба худо. Домодам, гири ниқобатро каш. Ҳеҷ кас нест, мо худамон ҳастем. Ба ниқобат эҳтиёҷ нест. Кани писарам, ниқобатро каш. Боз домодам мешавӣ. Рӯятро бинем, ҳамин хел не? Ниқобамро бароварда наметавонам. Барои чӣ писарам? Шартнома дорам. Шартнома дорӣ? Бале ҷаноб, як вазифаи махфӣ дорам. То муҳлати шартнома ба поён нарасад, ниқобамро кашида наметавонам. Шуд, ин хел бошад. Шуд, мо ҳамин хел қабул мекунем. Вале гӯш кун, то рӯзи тӯй бояд ниқобатро кашӣ. Аҳ, домоди ниқобдор мешавад, магар ҳама ҳамсояҳо механданд. Хайр, модоме ки домода мешавӣ, ба корҳои ман ёрӣ мекунӣ. Кам кам, ҳам хел не? Корҳои ман гуфтед? Мехоҳам ки барои ман кор кунӣ. Ҳардуямон якҷоя бошем, ҳеҷ кас муқобили мо истода наметавонад. Охир дилгир накун, Қодир, домодамро. Охир ман чӣ гуфтам, занакҷон? Истоло. Домодам, гӯш кун чӣ мегӯям ба ту. Дар нақшаҳои худат ягон рӯзро барои тӯятон интихоб кардаи, писарам? Аҳ, бас аст охир, модара. Як бор ақаллан аз ман пурсед, ки бо ҷанговар хонадор шудан мехоҳӣ? Ин бор намепурсем, духтарам. Ин хел бошад, беҳуда домод нагӯед, чунки ман бо ҷанговар хонадор намешавам. Духтарам, каме хомӯш ист охир, ҷонам. Домодам, аҳамият надеҳ. Ӯ баъд аз он номзадӣ бо он муаззин ба худ наомада истодааст. Духтари бечораам, маъзарат мехоҳам, аз ӯ наранҷ. Ман ҳам барои дар ҳамин масъала гап задан омадам, хонум Чаман. Хонум Чаман, ба худо аз ту меранҷам. Охир модарҷон мегуфтӣ ку писарам? Гӯш кунед, хонум Чаман. Лабай писарам. Ман домоди шумо шуда наметавонам. Чаро охир? Чиҳо гуфта истодаи, писарам? Гӯш кунед, хонум, ман байни ҳиҷрӣ ва Санам намедароям. Ҳиҷрӣ Санамро, Санам бошад ҳиҷриро дӯст медорад. Не, ман дӯст намедорам. Дӯст медорӣ. Дӯст намедорам, маҷбурам? Тамом, гапро дароз намекунем. Бе ин ҳам ман туро дӯст намедорам. Ман ҳам барои ту намемурам. Аҳ, Қодир, фишорам баланд шуда истодааст. Ором бош, занакҷон. Гӯш кунед, хонум Чаман, аз ростӣ бубахшед. Чӣ хеле ки гуфтам, ман домоди шумо шуда наметавонам. Ман ҷанговарам, дӯсти нафароне ки мушкилӣ доранд ва нафароне ки дар хатар ҳастанд. Вақти оиладор шуданро ҳоло надорам. Маъзарат мехоҳам. Аҳ, ист, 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 як дақиқа ист, нарав. Домодам, ба куҷо меравӣ? Бояд равам, хонум. Баъзе корҳоро бояд ҳал кунам. Ист, нарав, илтимос. Ба худо, ҳамаи ин аз пушти он муаззин шуд, медонам. Ба ту исбот мекунам, ки духтари ман он муаззинро не, туро бисёр дӯст медорад. Модар, ман на ҳиҷриро дӯст медорам, на ҷанговарро. Ҳиҷриро дӯст бидор, маро дӯст надор. Аз ту мепурсам агар? Ту ба ӯ аҳамият надеҳ, домодам. Мо туро бисёр дӯст медорем. Бахшиш, хонум, рафтанам лозим. Ай, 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 домодам, кори кардаатро дидӣ, санам? Ман чӣ кор кардам, модар? Ай, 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 ба худо, домодам рафт. Бачаро аз даст додем, Қодир рафт. Занакҷон. Ай, зуд об биёр, Қодир. Ай, бовар кун, фишорам баланд шуд. Ай. Ё худоё, ин ҳам фоида накард. Инҳо аз ҷанговар даст намекашанд ҳаргиз. Бояд дили санамро ба даст дорам. Чӣ кор кунам намедонам. Охир ман ҳофизаи инро чӣ хел бармегардонам? Куҷо шуд ин Аднани ҷасур охир? Маро мунтазир кард, ба худо. Ё худоё, чаро ин духтар ин қадар ба ман нигоҳ мекунад? Аҷабо, кӣ бошад ин духтар? Як лаҳза. Духтари сковородка ба даст. Аз ин духтар аниқ бояд дур бимонам. Ин хел духтари зебои химчамиён бо ин бачаи ҳофизаашро аз даст додааст чӣ кор мекунад охир? Ба ин иҷозат намедиҳам. Мелис ба ман арзанда аст, на ба ин аблаҳ. Хонум Мелис лоиқи шуморо надорад, вале аз таҳти дил ба ман як лабханд занед, ман қабул мекунам. Мебахшеду, шумо кӣ ҳастед? Ман Такаши ҳастам. Бори гузашта шинос шуда будем. Ин акай он чашм танг аст ку? Э, ин инҷо чӣ кор мекунад? Боз бо ин саргардон мешавам. Ташаккури зиёду қабул карда наметавонам. Оҳ, бисёр нозук ҳастед. Ақламро аз сарам бурдед. Ба ин нигоҳ куна. Дар наздаш дӯстдоштаашро гап дода истоданду ӯ парво надорад. Мебахшед, хонум Мелис, шумо бо ин аблаҳ чӣ кор мекунед? Ман нафаҳмидам. Шумо лоиқи беҳтаринҳо ҳастед. Ҷаноби Камол, ҷаноби Камол, шунидед, дӯстдоштаи шуморо аз шарқи дур хостгор ҳаст. Оҳ, чӣ хел хуб. Худо мукаммалтар гардонад, иншоаллоҳ. Ай, не, не, ман дигар тоқат намекунам. Аз ростӣ ман дигар тоқат карда наметавонам. Охир ту чӣ хел мард ҳастӣ, а? Ҳофизаат рафта аз гуфта иҷозат медиҳӣ, ки дӯстдоштаатро гап диҳанд? Эй хоҳар, охир ман куҷои туро дӯст медорам? Эй бародар, ту ин духтарро гирифта ба шарқи дур бубар. Маро аз ин шиканҷа халос кун. Бо сковородка маро зада ва чӣ ҳол овардааст? Духтари сковородка ба даст. Чӣ гуфтӣ ту? Ана ба ту духтари сковородка ба даст. Дастонатон дардро набинад, хонум Мелис. Вақте ки бо сковородка ба сари ӯ задед, он қадар нозуку зебо буд ки. Ту ҳам хомӯш шав. Е духтар, маро ку задӣ? Вале аз ин одам чӣ мехоҳӣ? Ту ҳоло ҳам гап мезанӣ, а? Туро бегоҳ соати чанд ба хона гусел кунам, азизам? Соати 5, ҷонам. Алекс! Алекс рафта истодааст ба торикиҳо. Алекс, нарав, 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 ба куҷо? Кадом Алекс, ҳа? Ҳоло вазъи ҳаво, боду ҳаворо ба шумо мегӯям. Рӯзона ҳарорат дар шаҳр 12 дараҷа гарм, шабона 4 дараҷа ях. Тағйироти боду ҳаво дар тарафи ғарби кишвар боиси боридани борони зиёде гардид. Бале, тамошобинони азиз, охирон суханроние ки Доналд Трамп кард, дунё бояд бо ҳам иттифоқи дӯстӣ баста ҳамроҳ шаванду. Салом, устод, ман Тоҷиддин. Салом, ман бошад устод Шарофиддин. Эй, маро гаранг кардед. Сайрамҷон, ҳозир вақте омадааст ки ҳиҷри қатъӣ меҳрубон бошӣ, мисли рафиқаш рафтор кунӣ. Зиқай чанд вақт ки гузашт, бо дилаш гарм мешавад ба ту. Шумо парво накунед, холаҷон. Духтарҷон, агар ҳиҷрӣ пои тура зер кунад, ин муҳим нест, асабӣ наша. Раги хунгарта зер накуна, шид, фаҳмидӣ? Ман худам медонам. Барори кор, духтаро. Раҳмат. Салом, ҳиҷриҷон, мумкин аст бишинам? Ташаккури зиёд. Аз рад шудани номзадият бисёр ғамгин шудам. Ба ҳар ҳол гаҳвора бахшат ҳастам, вале шояд инаш хубтар аст. Шумо бо Санам одамҳои гуногун ҳастед, барои ҳамин рад шуд. Илтимос, хибра гум шав. Ман хубии туро мехоҳам, ҳиҷриҷон. Намехоҳам ки барои ӯ зиқ шавӣ. Туро дар аввалин фурсат бо ҷанговар хиёнат кард. Бисёр ҳоли хароб дорӣ. Ман туро дар ин ҳол танҳо намегузорам, мисли гурбае ки дар саҳни ҳавлии масҷид мегардад. Чӣ хел туро раҳо кунам? Охир Қодир, мехоҳӣ ки аз пушти он муаззин домодам ҷанговар аз мо ранҷида дигар наояд? Занакҷон, ин хел мешавад магар? Ҷанговар духтарамонро дӯст медорад. Каме номусаш омад, нахост ки байни муҳаббати ҳиҷрӣ ва Санам дарояд. Ҷонам, магар ин хел мешавад? Аслан худи он муаззин байни духтарам ва ҷанговар домодам даромада буд. Модар, беҳуда ҳавас нахӯр. Охир ман ҷанговарро дӯст намедорам, бо ӯ хонадор намешавам. Охир бо нафаре ки полис аз пасаш аст зиндагӣ кардан ғайриимкон аст. Ай, гӯё ки ҷанговарро ёфтию хонадор шудӣ, Санам. Уф, модар, уф. Кор мешавад, мешавад, мешидани кор. Албатта, ҷонум, мешавад. Мо ту ҳам ҳамин хел будем. Чаманҷон, Чаманҷон, худоро шукр. Осияҷон, Осияҷон. Ой, худоро шукр. Оҳ, Осия, бо ту чӣ рӯзҳоеро ки аз сар нагузарондем. Ах, худо ҷанговара баракати дунё дар сараш буреза. Агар ӯ намешид, мо чӣ кор мекардем? Эх, худо хока бигира, зар бигарда. Омин, омин, Осия. Биё, Қодир, ба ҷакамат дар ҷону занӣ. Қодир бародар, охир агар ин масъалаи гавҳарбахш намебуд, духтари ту бисёр зебоай. Вале чӣ кор кунем? Аки халос шудем. Писари шумо ҳам бачаи хуб буд, вале мо ҳам аз писари шумо халос шудем. Ба хайр мешавад. Ба хайр мешавад. Шумо духтартона ҷанговар даметем, мо боша бачамона сайрам даметем. Бибин ки ҳар ду оила хушбахтанд. Ба худо рост мегӯӣ, рост мегӯӣ, Осия ҷонам. Садқаи ту чамане. Як дақиқа гӯш кунед, инҷо чӣ гап аст? Ман ҳеҷ чизро нафаҳмидам. Шумо барои ҳиҷрӣ сайрами девонаро хостгорӣ кардед? Духтарам, духтари қадбаланди хушрӯ. О бибин, ҳиҷрӣ гавҳорабахшат хати чӣ хел вақташ хушай. Чӣ? Охир ман келини шумо будам ку? Ҳиҷрӣ? И духтар табин. Ман камтар духтари девона ҳастам, барои ту зиқ мешавам. Ҳиҷрӣ? Медонистам ки ба ман хиёнат мекунӣ. Дӯст доштаи ту аз вақташ ҳамин шайтон будам, хел не? Санам, ту чаро чунин мекунӣ? Медонӣ ки ҳиҷриро чӣ қадар зиқ кардаӣ? Магар барои як ҷанговар ин қадар ӯро меранҷонӣ? Бисёр ҳайрон шудам. Ин ба ту ҳеҷ намезебад. Ту хомӯш шав, шайтон, дар ҷоят бишин. Бо ин гуфтора диламро мешиканӣ. Чаро бо ман чунин кардӣ, ҳиҷрӣ? Чӣ хела? Ман ба ту чӣ кор кардам, Санам? Бо ин шайтон инҷо чӣ кор мекунед, а? Мисли ду одами бо маданият нишастаем. Медонистам ки як рӯз маро тарк карда назди ин шайтон меравӣ, медонистам. Э бас кун, Санам. Аз пушти корҳои бемаънӣ номзадиямонро барҳам додӣ, боз омада инҷо маро туҳмат мекунӣ. Ин корҳо ба ту ҳеҷ намезебад. Мебинӣ чӣ қадар ҳиҷриро ранҷондаӣ? Дидӣ чӣ хел ғамгин шуд? Магар меарзад ки аз пушти ҷанговар бо ӯ ин хел рафтор кунӣ? Зиқ шавад, зиқ шудан гирад. Ба ман чӣ, парвояшро надорам. Бе ин ҳаман ҷанговар дорам, бо ӯ хонадор мешавам. Чӣ? Ман ба ту гуфта будам, ин духтар ба ту хиёнат мекунад. Нисбати ман чӣ хел ин корро мекунӣ, Санам? Инҳоро пеш аз бо ин шайтон маро иваз кардан фикр мекардӣ, ҳиҷрӣ. Акнун бисёр дер шудааст. Ту чӣ сафсата мегӯӣ, Санам? Ай, ту шарм намедорӣ? Чӣ хеле ки гуфтам, ман бо ҷанговар хонадор мешавам. Ту бо ин шайтон хонадор мешавӣ акнун. Арӯси ҷанговар намешавам гуфта будӣ. Чаро фикратро иваз кардӣ? Ҷанговар мисли ту нест, фаҳмидӣ? Ӯ маро дӯст медорад. Мисли ту булҳавас нест. Ман ба ӯ хонадор мешавам. Шумо якҷоя хонадор шавед акнун. Ба шумо хушбахтӣ мехоҳам.